ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ, хонахарои муҳтарам, заминхаро, квартирахаро. Хоб ана имрӯз 29 апрели соли 2025 сол шумо бошен канали ютуби Сауду ТВ тамошо кардестен. барои реклама рақамои WhatsApp гузоштем. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рои кардамони наворҳои баъдина дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. дар аму комментар нависонда монед аз кадом территорияҳо то чанд сомона хона дар кор. аз рӯи комментҳои шумо наворҳои баъдинара пешкаши шумо мегардем. дӯстон азиз, барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. чизе боша роӣ кунед. наворҳои баъдина рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ лайкора мегзорем, дар канал подписатсия мекунем. хуб, чизе лозим бошад дар аму комментара менависем. навора тамошо кунен, огоҳира бихонен. берем ба қисми хонаҳо. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Куло, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Сауду ТВ занг зада роӣ кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. ва дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯза. квартираи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гулпарвар. духонага 56 метри квадратӣ. хуб, 4 этаж недом дар якум этаж қарор дорад. об свет пастяни ҳуҷҷату 100% ҳаст. баня ва ҳуҷҷатхонааш ҷудо ҷудо мебошад. мактабаш наздик. масҷид, аптека, бозори корвон дар наздикии хона қарор дорад. хона фурӯхта мешавад бо ҳамаи чизҳояш ба ғайр аз ҷойгаҳи хобу тақалу косаҳои хона. хонаҳо ремонтҳои замонавӣ беҳтарин бо кирпич сохта шудааст. доми 4 этаж хона дар аввалин этаж қарор дорад. ремонтзор беҳтарин хона дар имрӯза навор. нархи хона 450 000 сомонӣ. нафароне ки аз канали Хонатеҷе хоҳиши хонахарӣ дорен, марамат ҳамроҳи соҳибмулк ки рақамҳои дастии WhatsApp гузоштем, занг мезанед, маслиҳат карда хона маъқул боша мегирен. хуб, баъдан навор лайк талаб. дар навор лайк гузорен, дар канал подписатсия карда монен. худо хоҳад наворҳои баъдина, наворҳои беҳтарин, хонаҳои арзон баҳри шумо гузошта мешавад ва шумо тамошо кунед. дӯстон азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 комната масоҳати 6 сотих замин. анаи хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбула қарор дорад. фурӯши 6 сотих замин аст. 4 дар хона дорад, кухни дорад, ҳаммом дорад.
дар деҳаи Сумбула шаҳри Ҳисор қарор дорад. Телефонҳо барои тамос рақамҳои ахираш 1887. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен аз номи ютуб канали Саудо ТВ занг мезанем. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии мурзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Суғдиён. хуб пештараш ё ки ҳозираш Лақайбегӣ, шаҳри Ваҳдат, Суғдиён, Лақайбегӣ будааст. хуб дорои 3 комната, масоҳати 6 сотиқ замин, срочна савдо бояд карда шавад. хона аз стансия 6 километр боло. об светаш ҳаст дар наздики хона. хуб мактаб масҷид ино наздик хулас. деҳаи Суғдиён номи кӯҳнааш будааст Лақайбегӣ. хонаҳо чӣ хел мебинен? Коробка, падшпаклёвка кардагӣ тайёр, тирезаҳо часпондагӣ, боз якчанд хиш дигар падарка мондагӣ. касоне ки мехарен марамат маълумоти пурра занг занен. 6 сотиқ замин дӯстон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки дорои 3 комната, масоҳати 10 сотиқ замин. анаи хона беҳад хонаи арзон шид, неки срочна шид. 155,000 сомонӣ ҳай. абача 3 ҳуҷра ҳай, 10 сотиқ замин дора. савхози 50-солагӣ Гулшани ноҳияи Фархор фурӯшӣ. срочнай баъд 155,000 сомонӣ анами хона мегирен, шикатур мекунен берунша, қисмати дарунша хайхтон диден ами ҳолат. касоне ки мехара 155,000 муомилаи созам карда мешавад. дар ватсапшон 1550 ахири номери ватсапи соҳиб мулк метавонен занг занед дӯстон азиз. хуб баъдан дар аму комментария нависен аз куҷо, аз кадом территория то чанд сум хона дар кор ай. наворҳои баъдина худо хоҳад хонаҳое ки ба шумо лозимай ҳаракат мекунад навор кунем. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино рӯ ба рӯи Моҳинав аст ку ана ҳамуҷа қарор дорад. мутаассифона қувваи барқ камтар камбудӣ ё ки ҳоли нагзарондан ториктара. рӯ ба рӯи Моҳинав духонагаи 84 квадрата, нархи 1 метри квадратӣ $800 дӯстон азиз. барои маълумоти бештар дар ватсап метавонен занг бизанед, боз маълумоти бештарша бигирен. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. дӯстони азиз мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 2 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин, маҳаллаи ҷавонони шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи ҷавонон будааст шаҳри Ваҳдат, бо нархи дастрас. алиш ҳам мешавад, вариантҳои алишӣ ба хона аз кадом территорияи хона боша ҳечи қайд накардиянд. хуб чӣ хел мебинед хонаҳо ҳамин ҳолат 234,000 сомон нархи хона, 2 ҳуҷрагаи 6 сотиқа замин аст, боз муомила дора.
234,000 сомонӣ. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дорои дуҳуҷрага квартира дар 8-ум ошиёна, 67 метри квадратӣ, нарх 160,000 сомонӣ. Абача дар 160,000 сомон шумо духонагаи 67 квадратаи коробкара метавонед дӯстон бихарен. назди Балнисада қарор дорад. ҳамин ҳолат кардагӣ дар ноҳияи Ёвон, Балнисаи Ёвонда наздикишта қарор дорад. хона коробка хулас 160,000 сомонӣ. ҳастаи мардуми Ёвон тамошо кестен, лайкорамоне нависен ки мо тамошо кардесем. аз кадом территорияҳо талаботи хонаҳо зиёдтар боша, агар комментаре нависен, худо хоҳад амо территорияҳо хонаҳоро зиёдтар навор мекунем. дӯстон азиз, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар ҳамин дом. анаи квартираам коробка дуҳуҷрага дар 3-ум этаж, 46 метри квадратӣ, шаҳри Ваҳдат назди мактаби 4-46 квадрата дорем. мега як квадратша $400 фурӯхтестем. 3-ум ошиёна. хоб пеши мактаби 4 беҳуда занг назанен. ҳамон одамое ки мисол хонахар ҳастин, ҳамон одамо занг занен, худо хоҳад муомилаи созам дора. 185,000 сомон нархи квартира зун азиз. ва дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. дуҳуҷрага квартира дар 4-ум ошиёна, 67 метри квадратӣ. Бобоҷон Ғафуров, Истиқлол, территорияда наздики хулас қарор дорад. хуб, духонагаи 67 квадрата, 4-ум этаж, нарх 300,000 сомонӣ. абача дар 300,000 сомон ҳамин хонаро метавонӣ бихарӣ. шеринар ина маромад боз маълумоти бештарша аз соҳиби мулк дастрас мекунед. дӯстон азиз, мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ назди Ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди Ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 комната, масоҳати 4 сотиқ замин, шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. хона дар тарафҳои Ромсар мега, дар наздикӣ ба роҳи Мошингард. хона 3,8 сотиқ, пашти 4 сотиқ замин. варианти алишӣ дора. нарх мақсад соз бигира, агар алишам мекунем. нархи хона дӯстон 470,000 сомонӣ. маълумоти пурраша ҳамроҳи соҳиби мулк занг мезанем. дӯстон азиз, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ Мурза. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дар ҳамин дом. дуҳуҷрага квартира дар 6-ум ошиёна, 48 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, Зарафшон, Зарнисор территория. дуҳуҷрага хуб 48 квадрата дар 6 этаж, доми 6 этажа.
хуб об свет дорад, техпаспорт дорад, рӯбарӯи бузургчаи зарафшон дар қарор расун азиз. 150 метр тарафи ҳавлиҳо, лифтам дора. Охири нархай, нархи мешидагиш дига арзон намешавад дӯстон азиз. 410 000 сомони мармат. маълумоти пирашра занг занед бародар азиз. хуб дӯстон азиз, навор тамом шуд. чизе буд ёфтем, хоҳиш кардем, рӯӣ кардем, ҳамаша мондем. ҳамин навор чӣ дорад дӯстон? лайк дора. кадоме ки то охир тамошо кард, нависонем ки то охир тамошо кардем. барои реклама муроҷиат бикунен. чизе боша рӯӣ кунен, наворҳои банда рекламагузорӣ мекунем.